ҷомадони модарам ро баста озими хонаи пиронсолон шудем. модарам ҳамагӣ як китоби қуръон бо худ дошт. барояш як шиша шарбат, каме мавизу ширинӣ барои шурӯи ошноӣ гирифта будем. модарам гуфт: писарам, охир ман чизи зиёде намехӯрам ва як гӯшаи хона менишинам. наметавонам биравам, набераҳоямро ёд мекунам. гуфтам: модар, зуд бош ки ба ман дер мешавад, онҷо мунтазирамон ҳастанд. гуфт: киҳо мунтазиранд? онҳое ки асло маро намешиносанд. охир онҷо одам дилтанг мешавад. дар хона ба касе кор надорам, аслан дигар ҳеҷ ҳарфе ҳам намезанам. хуб? гуфтам: модар, шумо ҳоло бемории фаромӯшхотирӣ шуда истодед. ба зудӣ ҳама чизро фаромӯш мекунед. гуфт: писарам, ман бемории фаромӯшхотирӣ шудаам, қабул. аммо ту чӣ? ту чаро ҳама чизро фаромӯш кардаӣ, писарам? хиҷолат кашидам. охир суханаш ҳақиқат дошт. кӯдакӣ, ҷавонӣ ва он ҳама ишқу муҳаббату ғамхориашро фаромӯш карда будам. ба хонаи пиронсолон занг зада гуфтам ки модарамро намебарам. дар ин лаҳза тавони нигоҳ ба табассуми хушҳолонааш ки бар лабони пур аз ожангаш пайдо шуда буд надоштам. ҷомадонашро боз кард ва шишаи шарбатро ба ман тақдим намуду гуфт: бихӯр, писарам, хаста шудаӣ. дастони пажмурдаву нотавонашро бусида гуфтам: бубахш, модар, ва ин ҳамаро фаромӯш кунед. ашкҳои чашмонашро бо кунҷи рӯймолаш пок карду гуфт: чиро бубахшам, писарам? ман ки бемории фаромӯшхотирӣ дорам ва чизе дар ёдам